пайомбарамон ҳазрати муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам дар масҷид вақте ки медаромад, дар сафи пеш шахсе бо номи Ҷулайбиб буд. рӯзе пайомбарамон муҳаммад салаллоҳу алайҳи васалам ба Ҷулайбиб пурсон мешавад: ҷулайбиб, ту чаро зан намегирӣ? ҷулайбиб дар ҷавоби расули акрам салаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд: ман на хона дорам ва на ҳусн дорам ва на қадру тан дорам, ман як мискин ҳастам. пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ба Ҷулайбиб мегӯяд: ба фалон хона меравӣ ва саломи маро ба он хона мерасонӣ ва бигӯ пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам гуфт духтарашро дар никоҳат дарорад. Ҷулайбиб хурсанд шуда меравад ба он хонаи ҳамон шахс ва мегӯяд: пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ба шумо саломи худро расонд ва гуфт духтарашро дар никоҳат дарорад. ин мард алайкашро гардонд ва гуфт: ту охир як мискин ҳастӣ, ман чӣ гуна духтарамро дар никоҳат дарорам? Ҷулайбиб гуфт: инро пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам гуфт. духтараш вақте ки ин мешунавад ки ӯро пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам равон кардааст, дарҳол аз хона берун мешавад, ба падару модараш мегӯяд: вақте ки пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам гуфтааст, ман розӣ ҳастам ки дар никоҳи ин шахс дароям. ва никоҳ мекунанд. Аз байн чандин солҳо мегузарад. аз Ҷулайбиб 7 ҷавони боқудрат паҳлавон мебарояд. ба рӯзе пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ба ҷанг меравад. он Ҷулайбиб ҳам буд. ва як рӯз пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ба ҷанги ҷиҳод омода шуда сафҳоро рост мекард. Ҷулайбиб ҳам буд. ва баъди ҷиҳод боз пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам ҳамаи шаҳидонро ҷамъ оварданд ва пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд: шахсе дигаре нест, боз кобед, мекованд ва ҳеҷ касро намеёбанд. азбас ки Ҷулайбиб хеле майдаҷинс буд, дар чашми мардум наметофт. ва пайомбари худо салаллоҳу алайҳи васалам худаш Ҷулайбибро пайдо мекунад, ки дар хок паноҳ аст, ва бо доманаш рӯи Ҷулайбибро тоза мекунад ва мегӯяд: эй Ҷулайбиб, 3 маротиб мегӯяд: эй Ҷулайбиб, ту аз ману ман асту. ки Ҷулайбибро аҳамият ҳам намедоданд. бинед, Аллоҳ ба ӯ чунин дараҷа дод. Аллоҳ ҳамаи моро ба роҳи сироталмустақим ҳидоят фармояд. бародарону хоҳарони ислом, биёед як кори савоб мекунем. дӯстҳоятонро низ ба канал даъват намоед, то онҳо ҳам чизе ба худ аз ислом бигиранд. биёед ҳар як иштирокчии канал 10 нафар даъват менамояд. расули акрам салаллоҳу алайҳи васалам мефармояд: касе як нафарро ба кори хайр роҳ нишон диҳад, барои ӯ аҷри он мерасад. ҳар дӯсте ки шумо инҷо дохил мешавад, агар як чӣ фаҳмад ва амал кунад, ба шумо низ бекамбудӣ мисли аҷри онҳо дода мешавад. бояд мақсади мо холис аз барои даъват ба сӯи Аллоҳ ва дини мубин ислом бошад. муваффақият ба ҳаматон бародарони ислом. худованд нигаҳбони шумо бод. омин.